Кӯлоб шаҳри офтоб ва одамони бағайрат аст. Субҳонааш бо бӯи бозор оғоз мешавад. Ҳанут, меваҳои тару тоза ва овозҳои тоҷирон дар ҳам меомезанд. Одамон бо овози баланд салом медиҳанд, бо самимият механданд ва бо дили кушод зиндагӣ мекунанд. Ин яке аз шаҳрҳои қадимтарини кишвар аст, вале дар гузашта намондааст. Дар маҳаллаҳои кӯҳна паҳлӯ ба паҳлӯи хонаҳои гилии дар маҳаллаҳои кӯҳна паҳлӯ ба паҳлӯи хонаҳои гилии бостонӣ биноҳои нав қад мекашанд ва парчамҳо дар болои майдонҳо бо ифтихор ҷилва медиҳанд. Нишонаи нафаси нав ва зиндагии имрӯза. Кӯлоб ин нерӯ ва рӯҳ аст. Онро дар ритми кӯчаҳо эҳсос мекунӣ, дар гармиву самимияти одамон ва дар он эътимод, ки зиндагӣ дар ин ҷо на танҳо ҷараён дорад, балки меҷӯшад. Табиист, ки дар ин ҷо мо имрӯз қурутоби кӯлобӣ омода мекунем. Мо имрӯз қурутоби кӯлобиро нишон додаистем ба одамо. Ова мерезем, намака мекунем, баъд орда медозем. Орда медозем. Орди чӣ хел будагишан? Орди сиёҳи осиёбиро медозем. Баъд амира каф мезанем. Ами хел каф мезанем. Вақте каф задем, агар фатир тайёр шидан гирифт, фатир ки тайёр шидан гирифт, ира баъд рост кардан ами хел дар чагдон мебарем, мебандем. Вақте ки хамир ки ами хел тайёр шид, хамира ами хел монда дам медозем. Хамира дам духта, баъд мерем чагдонда алова мекунем, фатира бурда мепазем. Баъд ами хел то алов сӯхтана хамир мо дам гирифт. Хамира мо гирифта ами хел фатир мекунем болои ами дами хел. Ин чӣ гуна авқот ҳаст? Як бор гуфта мегузарем. Ин оталаи буҳурӣ меган ира бачам. Вақте ки мо ами зиволаро мегирем, об медозем, намак медозем, мехелем. Вақте хелдем, тинак мекунем, инам тари реза мекунем, майда хушбӯ мекунем ва баъд оба меҷӯшонем. Ана оба ки рехтем, об ҷӯш омад, нахта медозем. Вақте нахта ки дохтем, об ҷӯш омадак, алафи буҳуриро медозем ва зиволаи гаштагиро медозем. Тайёр мекунем, та худо мебарем. Аз оши бурида. Ай оши бурида. Аз оши бурида чӣ фарқия дорад ҳамин? Ами ака ай отала ина мисол ина тупа бу и фарқ дорад. Фарқ дорад? Алафҳои кӯҳӣ. Алафи тори кӯҳ медозем дар оталамо ки мисол номи алафҳо чиз дар кӯҳ мебаромадагӣ? Ҷамбилак, ана кравчак, шиник меган мора. Баъд бо айҳота бо ина барги ниёзуб меган ина мисол баъд ҳар чиз гашни чи ина пиёз ҳар чиза ка медозем мешавад талавача. Беҳтарин. Мо қуруторо аз шаб тар кардагӣ то саҳара мулоим шида, баъд мегирем дар табақ медозем, каф мезанем. Қуруторо дар об андохта нами хел каф зада, қурут ҳал мешавад дар ами об. Вақте ки қурут ҳал шид, қурутоб тайёр мешавад. Тайёр кишид, фатира реза кардан дар ҳами қурутоб медозем. Медозем, баъд дар болош пиёзи майда реза карда мемонем, ай болош руғанро рехта, баъд мешинем, ҳама каса мехӯрем. Нӯши ҷон мекунем. Фатири мо тайёр шид, фатира гирифта, ҳамин хел реза мекунем. Дар вақт шумо модаро ҳамин хел қурутоб тайёр мекарданд, ҳамсояҳо ҳамин хел ҷамъ шида, ҳама каса ҳамин хел мешиштанд, қурутоб тайёр шида, ҳама каса мешиштанд, ҳамин хел қурутобро мехӯрданд, ҷамъ мекарданд, мехӯрданд ба якдигар. Дар Кӯлоб асосан кадом хӯрокҳои тоҷикии миллӣ тайёр мекунанд ҳар рӯза? Дар рӯза қурутоб, отала, ана шакаро амира гирифта дар гирди ҳами нонои резакардагӣ мерезем. Қурутоби тайёр мекардагӣ мо аз шакаробе ки тайёр мекунад чӣ фарқият дорад? Фарқият ҳамин хела ки қурутоба руған мерезем, пиёза дар болош мондагӣ ҳамин хел ба руған қатӣ сирх мекунем, мегирем. Шакаро руған надорад, шакаро бе руған тайёр мешавад. Қурутоби ҳамин миллӣ ё пиёзи сирх ё пиёзи сафед медозӣ, ҳамин хел майда реза карда медозӣ, аз болош баъд руғана мерезӣ. Асосан қурутоби мо кӯлобиҳо аз қурут тайёр мешавад. Қурута дар об андохта каф мезанем, баъд бо фатири сиёҳ, фатири сангакӣ сиёҳ тайёр мекунем, ҳамин хел реза мекунем. Ин равғани чӣ хел? Ин равғани зард, равғани зард аст. Қурутоби кӯлобӣ аз нони орди сиёҳ, фатири орди сиёҳ бо пиёз ва равғани маскаи хонагӣ, равғани маскаи хонагӣ доғ карда мерезем. Қурутоби кӯлобии мо омода шуд. Акнун хӯроки шомӣ мехӯрем. Дударам ба ҳуб тақа. Бомаза, бомаза.